Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародаро. Умедворам, ки иншааллоҳ ҳама каса сиҳати хубен, саломатен. Бародаро, рости бор як ролика дидем. Чуне худтон медонед, чӣ кадом ролика дар назар дорам, ба хотири бисёро дидем, ки как будто духтари тоҷик як блогер рус мача кардагия ва дар асл аниқ шудагӣ несте, ки ҳамин духтари тоҷик буд ё ки тоҷик набуд. Ира Худованд худаш якум медонад. Дуюмаш, ки ман фикр мекунам, ҳамин блогер мехост, ки подписчикош зиёд шава, ҳамин пранкора сар кардеста. А дар асл вай тоҷик буданаш 100-процентовый нест. Ай рӯи номус, ай рӯи нанг номус ин бародари мо. Дӯсти азиз, ассалому алайкум ба ҳамат. Бозам бисёрот мехостем, ки ай шаҳри Краснодар камаз зуд зуд ба Тоҷикистон бирава ва метавонед дар ин рақами рӯи экран занг бизанед. Ҳамин бародармон ҳамагиша ба шумо пуррагӣ мефаҳмона, куҷо мерава, кадом шаҳри Тоҷикистон, чанд рубл сари килограмм бора мебарад. Дӯстон, иншаалло, умедворам, ки ҳар моҳ, яъне якуми число то охири моҳа, мошиношон раҳкӣ мекунанд. Ва ин бародар, чуноне шумо медонед, якум сол нест кор мекунад ин корда, муддати сеюм солае, ки мақсад бо дили пур ба хости Худованд бурда бороро дар ҷоотон расондааст. Бародаро, ҳамин рақамҳо дар занг мезанем ва ҳамин видеоро поделиться мекунем, ки то ки дигар бародару хоҳаро, ки дар шаҳри Краснодаранд, борашонро роҳӣ кардани намедонанд, чӣ тавр роҳӣ кунанд, занг бизананд. Иам як кори хайре. Дидем, ки хитон мақсад чӣ қадар мушкили болои сараш омад бечора. Ҳозирам ки бошад дар отдели шаҳри Санкт Петербург. Бародаро, пеш аз оне ки ҳамия мехоҳем, хайр, мефаҳмам, ин нанга номусай, пеш аз оне ки ҳамира сар мекунед, даст мегиред, аввал аниқ кардан дар кора, ки ҳамон духтар 100-процентовый тоҷика ё не. Ба хотире то ҷои ман фикр мекунам, вай дар тоҷикам монанд набуд, вай тоҷикам набуд. И кор кори бофта. Ҳатто ҳамин блогер худаш ранги ҳамон духтарай хушро аҳамият бидиҳен, ҳардуш як аф дорам. Худованд нигаҳбонтон боша, бародаро. Биёен, дар ҳар кор худтонро олуфта накунен. Як бародар дар оҷа мақсад страдать кардестай, мардум гаштаестай. Мақсад, он бечора дар оҷа гишнаву ташна, мо дар ҷа озод гаштаестай. Ба он хотир Худованд бародари моро ба зудӣ озод бигардонаву мушкилҳоро айболои сараш дур бигардона ва дигар бародаро дар ин кор дарс шавад. Худованд нигаҳбони ҳамат бошад. Здравствуйте. Здравствуйте, ребят. Здравствуйте. Вот потерпевший. Вот на парме напал. Вот шокер. Можно, куда его можно? Вот сейчас его шокер, оружие. Чей? Его выпал, выкину, хотел Вот выкинуть. этот шокер его возьмите, пожалуйста, вот этого. Можете взять. Это вот его. Да, это его шокер. Поняли, поняли. Фиксация есть. Сейчас, сейчас, А вот там вот еще посмотрите, Там вот вот у на, них в на автобусе, остановке вот стоит водитель автобус. Водитель автобуса, в автобусе началось. Водитель автобуса стоит, ждет. Вот там на Там все остановке. на камерах. Вам Короче, нужно заявление написать. да, Вот это конечно, паспорт потерпевший. есть, все есть. Да. Смотрите, вызовите 03. Надо с вами ехать сейчас или нет? Надо с нами ехать, потому что нужно, чтобы вы заявление написали, а после заявления вам нужно в травму снимать побои. Прям сегодня это лучше Прямо сделать? сегодня сделать, да, чтобы Понял. привлечь к уголовной ответственности. Все, хорошо. На Новоселов 45 тебе в травму надо. Понял. Она здесь вот. Ну, я, в общем, запишу, ладно, когда уже этот будет, а? Что сейчас? Ваши данные, будьте любезны. Сейчас, паспорт, да, конечно. А куда можно просто мне... Шокер ваш? Нет, это его, а? На фиксации есть свидетель, что это его шокер.